духтаро куртои ма дузанда омадан нигоҳ кунед не ки ҳами куртоҳо ягонташ чӣ хеле ки дузанда мада нишон дода буд 10 телефонуш ҳамхели нест инамишҳо пешакш ҳамхели ито остинуш бояд камтараки дигаҳе меомадан хай вақте ки оварданаш ма уже дига ҳичи нагуфтум баъд нигоҳ кунед и бояд ҳамхе ва поёнаштам почаштам ҳамхели украшения мемонум гуфтак баъд хай ҳаминаш камтар инаш духтарои на остин постин ҳамаш бояд хушрӯ дигаҳе мекунем гуфтак дагда нигоҳ кунед плечкош начаспонда буд нушофарин омад плечкоша часпонда айҷошкур омадаги оз меребо обратно мебарам барое ки саростима кадагия ина нигоҳ кунед дузандохтон мефаҳмед даже риштаош ноканда норӯзкада ҳама инами бояд ки дастӣ мешидагда ина хеле часпондагӣ намедоштак ман дастӣ мекунам гу ҳамаша и киртако вообще махул наштак менем кирта духти киртара худашҳо датанам соза не ки вайш уқа мақул наштак украшениёш почаш украшения надора не ки як чида ино зур буда ки резинкоша хушрӯ кадаги буд почаша ина бине ҷои украшенияш холия бидин холи нигинош кандаги тайёрак мондаги и дузанда оз ма мегумтон майра оз як ҷои дига бармак ай сар мегум нападоби анами ида украшения кна асосан духтаро ами дузанда рӯзи гуфтагишта надуғ баъд пагаҳ биё гуфт пага мерем ҳоли нашидам ба дасти манижаро мекунам хай бо ба дасти манижа зад кард ҳоли нашид украшенияш монда ихе хай бо худам рафтам наш худам я 4 бор рафтам да ай рӯзи гуфтагиш гузаштагӣ бо 4 бор дига рафтам нашид ҳамхе гуфт баъд хулоса динам нушофарин бечора рафт пешай омаданаш оварда плечкоҳо ночаспонда хай печаспонем зиёдия иша ҳозимо мақати мебарам чӣ хеле гуфтум барое ки и айрура айпотелаяку духтошне украшениёш ҳамхелия ана и киртае ки ма ҳавас када имина ҳами киртара ман мехостам ки хушрӯ биёя и кирта ай худа танаи худиш пеша ки ҳами киртара ман выбор кардагим дар танаи худи дузанда и кирта бояд ҳамхе хушрӯ меомад украшенияш и хели не и ҳози шумо дестеку на любой тар дидестена неиш калонай гишмайда дузанда хай мефаҳмай ито ма дузанда нестам нигоҳ кунед ина не болош ита сар мешава инам хели и вообще дар танаи худаш и хели набуд дар танаи худаш чотка истодагӣ хушрӯ фасон ини ма саростима кадагия саростима кадяла роставу чӣ хеле фортаашона хе кадианда даҳвор меоя безор мекуна гуфта тез дафшаварава гуфта инам хеле кадиам и киртара ма хушрӯ мехостум дузум ҳами материала нағз дидам яке ба дилам наомад барои ҳамин духтаро дузандара ай киртаи худаш начид оценивать кардан дар кор нет киртаи худша ма нигоҳ кардам дар танаш гуфтам ранг киртаи худат будуз мисол бо ман нагуфтам ки арзон ки ягонч просто хушрӯ медуза гуфтан хай вақти мада и мумкин вақташ нашуд да шогирдош дода да хоҳараш дода ким ки дод короче ма вообще қаноатманд нестам ай духти дузанда мисол ма иқадар ждат кардам ба кироя иқадар ждат кардам бо мисол исуш баланд исуш паст мисол каҷала короче айрурат айпо тела хай мепӯшем ака чӣ кунем барои духтшон 600 сомон додагим ҳар сешта единственный инамиша ҳо чизе ки пешак шуда ҳамунҷо нишон дод амура кадагиайма ине ҷони нодон дар азоб духтаро ман чӣ хеле ки медонӣ ҳамаи ҳамира дар дафтар нависагӣ моз нишонтон медам ака ман коғазча бурдестам коғазчаҳода ака ман ҳоз дафтарам мебиёрам ана ай дафтара нишон метавам ай дафтар ҳама вай буда иҷа майхе ҳар ятайда рӯбардор мекунам ба резинка мекунам салом дӯстони азиз 8 марта рӯзи модаром
чихел бинен дар рӯзи модарон буд ҳавои мо иқахш рӯшид саҳар қатима саҳар нестай албетта саҳар қати дилафза кадоме чизе падарка кадай духтари хоҳарам ман падаркаш дар дур гуфта барои ҳамун омадам инҷа ягон ширинӣ мегирам баъд мерам авай хона мерам чихеле медона ирӯзи конкурсай шумо уже видеоро баъди конкурс мебинед барои касе ки уже бойду зиқ нашаве гап не ман одамои наода мегӯям конкурси наода хоҳен иштирок кунед и ай тақдир насибтонай духтаро саховат супермаркети фарангиз дуромадам ҳамада ядонаи гул падарка барои рӯзи модарон ядонаи гул додам супермаркети рӯ парои ганҷина чизое дар кори ман гирифтам 2 пакетак тамом макоти ягон такси мешти мерам рӯзи модарон духтароина 8 март муборак тортик овардаи манижа ва мо кабоби токи мепазем 4 пачка кабоби токи овардаи манижа кабоб мепазем ва насибади конкурсоли конкурса тайёри дестем тамошобини азиз чӣ хеле ки медонем уже бозӣ гузашт не ки ин видеоро шумо баъди бозӣ мебинем ку бинен чӣ хеле мо тайёрӣ дидем мо хостем анам инҷа да видео кунем рамлали гуфт не ҷои хонаи шумо бозора одамо мегӯянд чӣ хеле честни бояд ҷои холида боша ҳамара дашаем бакала мегем хадам ҷои овшахрем не ин нечестни ҳисоб мешава любой чи барои ин нечестни максимально бозии шумо бояд честни боша мега зали хоб холӣ бояд шумо раве ва оз мо аштақ паштақу мо гирифта зал мерем ана мо призора ози шарикода меандозем ва ма уже медонам ки чанд кас мара шум дид бой дод ха чанд касе ки бирид хирсан шудам 30 кас мумкин ма оз намедонам чанд кас мумкин одамое ки билет бисёр доранд 2 бор мебиранд 3 бор мебиранд барои ҳамин хай тамошобино зиқ нашавед бозӣ бо мешава барое ки риск накунед як дона билет харед мохоӣ баъд дилтон намезана корчи мо рафтем субҳ бахайр дӯстони азиз 9 мартай одами диета мекардагӣ надрур дасташ инай хеле хурда хурда рафтестам ва туфуро бурдестем бовар мекунем ма айхо хестем саат чанд буд буд уже 24 бор звонок шуда соҳиби падарка уж так буд мона пеши якум дарвоза муктим мо навай хо хестем ҳозир мерем хай мебаремтон моро ждат доран мерем падаркошуна мебарем манижа давидем дер шид соҳиби падаркоя чида наҷдатам як пакет падарка корвон омадем чизои одаморо доданӣ бовар мекунед ҳамин як суткаи шавда то саҳара телефон куштагӣ буд ҳама победитело нависянд ҳама беғарз ай беинсоф ба ҳамин ном да ёди ман буд духтаро ман гуфтам бе ҳамин ватсап да харида будак да ватсапа полни мекунам перепискаора медонам ки феврало буд намёмша хаваята ёфтам бо чекиш нестай баъд дамҷа нависаге ки чима ки мама чи рақам мама гирифтам ай имо ҳам ватсап да нависта ҳам имо да скриншот чавол мемонам ва зангш задам гуфтам ки чи гуфтам билеттон чанд буд ховай шавкор буда
باف 0806 گفت چنده گفت ده من گفتم که چی آخری افیر بینه اگر بلیت شما باشه زن شما برد کرده بعد چی کرده ولی یک زنگ نزده آخری افیر بینه نکردم که همه برای آدم این به انصاف نویست من گفتم چیه نامتونه بگین چی نامی کی بنویسم بلیت به انصاف گفت با ما وای کردم نامش چیه گفتم یگان عروس کیه کی دست کرده چه کرده تری بلیت کی یا بلیت خریده بودم همین کاروچی برید باشه سنتی هم چطور بلیتاتون چانس میایه چیه تو همون نرخه و چانس سی وای ایره بودم 300 روبل بود بلیتمون 300 روبل نه آزی دیگه داره نه ولی بازی تمام شده بود دفعه دیگه همین صورت هروی کرده تونه که ها اینا 300 سمای 300 روبل ده بلیت خریده بوده همه بردم ارزش چانس ما ارزش شک نمیدونم پول راجگه بکنه 300 سومی بایا 15 مرتبه قیمت‌تره 300 روبلش خودش چی؟ 45 تومن نه 345 تومن این خیلی این زیاده مالی خوش آمده зато هم остановкаи автоцентр даем рамонали ражда турум бурдум ҳама чизро додум чизеша ки додум соҳибош омад успед кардум қачон видео кардум кадомеш ки ба мебиоя салона гуфтум ки видеошон кунем мадароишон кунем гуфтум ҳам хасабук шидам конкурс тамом шид анакози мерам насиб хона дам мегирам дама мара навистесиян бисёриё одамои бридаги ҳастанд бо конкурс меша намедонам хаёзи мебинем фикр мекунем агар шаварам ҳами 300 билет 500 билет 1000 не қини қин буда 1000 билетам фурӯхтанш ирам боли ба чи фурӯхтагии ман духтаро ки одамо бисёр айма харидан яқтаи кам одамои буданд ки яқтаи харида бошанд не ки ҳама одамои яқтаи харидагӣ қариб ки бурд карданд дар душанбе ҳаво 18 градус гармай ози дар владиде 18 градус гармай офтобай не ки бо камкам шамолам аст ирӯз пас хай абзор покупка қатъи видеора пур мекунем ози ждат мекунем рамонали ози ман меомад второй сезоне мороженых хӯрида кушода эълон мекунем сар шуд мороженые хӯри мороженые ба маззаи намияи ссср хай чикор кардем мо ирӯз ҷой омадем хона номпон гирифтем ама хеле ҷоя бартакай айпай кор бор мешем баъд бо давоми видеоро тамошо кунем мебинем ки бо чикор гашидестадаиҷа